Мо маросими ҷоизасупориро идома медиҳем. Раёсати корҳои дохилӣ дар пойтахт дар самти нигаҳдории тартибу низом, пешгирии ҷинояткорӣ ва кушодани гирифи ҷиноёт дастоварду натиҷаҳои бисёр хубу арзанда дорад. Вокуниши кормандони ин раёсат ба ҳама мушкили мардум боиси пешгирӣ аз ҳолатҳои ҷиноӣ ва сари вақт кушодани ҷиноят мешавад. Аммо вақте ки ин раёсат ба навиштаҳои мардум дар интернет таваҷҷӯҳ мекунад, боварии мардум ба ин раёсат, ба ин мақомот воқеан ҳам зиёд мешавад. Ва ҳар вақте ки мардум муроҷиат мекунанд, номи ҳамин нафаре ки ҳоли ман ба саҳна ӯро даъват мекунам, зери муроҷиатномаҳошон ҳаст. Яъне ҳамин нафарра шарик мекунанд, ҳамроҳ мекунанд, ба хотире ки медонанд, ин нафар ба касбу кор бисёр содиқ аст ва масъулиятшинос аст ва аз пайи ҳалли мушкили онҳо мешавад. Истиқбол бигиред барандаи ҷоизаи то 50, ёрдамчии сардори раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, капитани милиса Муҳсин Юсуфзода. Зинда бошед, муборак бошад, ташаккур мегӯям барои заҳматҳо ва ин сипоси моро умедворам, ки барои ҳамкорону ҳамкасбонам мерасонед аз ин раёсат. Зинда бошед. Ташаккури зиёд. Шоми якояктон бахайр бошад, ҳозирини гиромӣ қадр. Ба ҳамагон маълум аст, ки мо дар пешорӯи ислоҳоти милитсия дар мақомоти корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва яке аз ҳадафҳои ҳамин ислоҳот ин таҳким бахшидани робитаи мардум бо мақомот мебошад. Дар доираи ин ислоҳот мо мехоҳем, ки мардум дар симои милитсия сипари худ, ҳимоятгари худ, ҳифзкунандаи ҳуқуқҳои поймолшудаи худро бибинанд. Ва ин таҷрибае, ки тӯли 3-4 соли охир дар мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе роҳандозӣ намудем, мардум ба мо бовар мекунанд ва ҳар як муроҷиате, ки мардум ба унвони мо иброз медоранд, мо мехоҳем, ки дар кӯтоҳтарин фурсат мушкилии мардум ҳалли худро ёбад ва мардум бори дигар ҳис кунанд, ки милитсия ҳимоятгару пуштибону сипари онҳо аст. Ташаккури зиёд. Ташаккур мегӯям, зинда бошед. Мавзӯи адабиёт бо истифода аз саҳнаҳои театрӣ як таҷрибае буд, ки натиҷаи бисёр хуб дод. Адабиёт бо истифода аз саҳнаҳои театрӣ, ва дар ин дарсҳо хонандаҳо ба ҷаҳони комилан дигар ва пуробаранг ворид мешаванд. Ҳар дарси ин муаллима ҳамин гуна бо шавқу бо завқи зиёд мегузарад. Бештари шогирдони муаллима дар озмунҳо ғолиб меоянд ва роҳи дурусти зиндагиро аз дарсҳои ӯ пайдо мекунанд. Истиқбол бигиред муаллима, устод, барандаи ҷоизаи то 50, Малика Сафарова. Зинда бошед, муборак бошад, муаллимаи азиз. Агар хоҳед, чизе. Добрый вечер, дорогие друзья. Хочу поблагодарить организаторов и телерадиокомпанию «Ватан» за такую честь. Также мне бы хотелось сказать о том, что наша работа учителей — воспитывать подрастающее поколение. И я, как учитель школы, сейчас немножко я тоже волнуюсь, продолжу воспитывать своих учеников и вести и продвигать русский язык и литературу и международный конкурс юных чтецов «Живая классика», а также работу в экспериментальной школе детского кино. Благодарю за внимание и благодарю, конечно, за такую честь. Большое спасибо. Муборак бошад, муборак бошад. Ҷоизадори навбатии мо кори синаморо бисёр хуб мефаҳмад ва дар самтҳои дигари фарҳангу ҳунар ҳам муваффақ аст, аксҳои хубам мегирад. Ҳоло масъули татбиқу амалисозии чанд барнома дар ҳамкорӣ бо созмону ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва байналмилалӣ аст. Кору бораш ба зебоӣ офаридан ва беҳтару зеботар сохтани зиндагии инсонҳо вобаста аст. Марди хоксор, падари меҳрубон ва падари як духтари чемпион ва эҷодкори асил, барандаи ҷоизаи то 50, Рустам Маилов. Марҳамат. Зинда бошед, ака Рустам, муборак бошад, табрик, муборак бошад. Спасибо. Спасибо большое, добрый вечер. Я не знаю даже, что сказать. Спасибо за такое доверие. Как отметил аки Субхон, я стараюсь помогать всем, кто ко мне обращается, и буду дальше продолжать в таком же духе. Спасибо большое. Беҳтарин, ташаккур мегӯям барои шумо, зинда бошед. Хуб, ҳарфи ӯ ҳарфи қонун аст ва зиндагии ӯ ба кору бораш якҷоя намунаи як инсони муосир, инсони муосир аст, ки дар ҷомеаи қонунсолор зиста ва барои болобурди маърифати ҳуқуқии мардум ва пойдории адолат талоши ҳамешагӣ дорад. Ва ӯ дар ҳар куҷо, хоҳ долони коргоҳу вазорат, хоҳ толори ҷаласаҳои парлумонӣ, тарғибгари ростӣ, волоияти қонун ва зиндагии шоиста аст. Бо ифтихор эълон мекунам, истиқбол бигиред барандаи ҷоизаи то 50, Рустам Шомурод. Зинда бошед, муборак бошад. Муборак, саломат бошед. Ташаккури зиёд барои қадрдониятон. Ба ҳаматон сарбаландӣ, муваффақият хоҳам. Салом бошед. Зинда бошед, ташаккур мегӯям, хуш омадед. Мақсади асосие, ки ин нафар пеши худ гузоштааст, як ташкили системаи хизматрасонӣ босифат барои мизоҷон аст. Ӯ беҳтарин мутахассисонро барои марказҳои тамос дар кишвар омода мекунад. Серталаб будан ва дар ин баробар масъулиятшиносу меҳрубон будан ва касбияти баланд доштан аз афзалиятҳои ин бону аст. Мутахассиси муносиботи байналмилалӣ, роҳбари ширкати Тамос, барандаи ҷоизаи то 50, Зарина Очилова. Зинда бошед, муборак бошад. Уважаемые гости, дорогой радио Ватан, прежде всего хотела бы поздравить вас с десятилетием, пожелать вам всего самого хорошего. Далее хотела поблагодарить вас от имени себя и всего женского коллектива «Тамос» за то, что вы оценили наш вклад в общество. Мы всегда готовы 24/7 помогать нашим мигрантам за рубеж, предоставлять им качественные услуги и информацию, чтобы облегчить их жизнь. Спасибо большое. Зинда бошед, ташаккур мегӯям барои шумо. Аксарият орзу мекунанд, ки дар кишваре ки имконияти дар кишваре ки ӯ зиста буд, имкони ақаллан як ҳафта зистан дошта бошанд. Хуб, ин ҷавон хеле барвақт аз дигарон ба мактаб рафт ва баъди хатми мактаб донишҷӯи донишгоҳи Ҳарвард шуд ва имкони хуб дошт, ки он ҷо барои ҳамеша бимонад ва кору зиндагиро идома бидиҳад, аммо ӯ ватанро афзал донист ва баргашт ба ватан ва интихоб кард ин самтро. Суҳбату вохӯриҳояш дили садҳо нафарро ба ояндаи боз ҳам дурахшон гарм мекунад ва воқеан ҳам тарҳу нақшаҳои ӯ ҳатман натиҷаи нек доранд ва барои пешрафти кишвар мусоидат мекунанд. Барандаи ҷоизаи то 50, Азизҷон Азимӣ. Марҳамат, зинда бошед, муборак бошад, зинда бошед. Спасибо большое. Как заметил аки Субхон, год тому назад, когда я переехал обратно в Таджикистан после 12 лет в Америке, многие говорили, что я поступаю неправильно, это большая ошибка. Но каждый день, который прошел и проходит с тех пор, он доказывает, что наша страна и ее потенциал, она неисчерпаема. И наша работа в искусственном интеллекте служит тому, чтобы доказывать это на своем деле. У нас есть одна мечта, это то, чтобы мигранты из других стран в будущем приезжали в Таджикистан за поиском лучшей жизни в искусственном интеллекте. А мечты сбываются. Спасибо. Беҳтарин. Воқеан ҳам каса бисёр рӯҳбаланд мекунад, ки вақте ки ҷавонон ин қадар дурнамои аҷоиб доранд, фикрҳои ҷолиб доранд ва нақшаҳои бисёр бузург доранд. Хуб, ҳаводиси Афғонистон имсол дар маркази таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ буд ва Тоҷикистон дар ин миён мавқеи воқеан ҳам хоса дошт ва дорад. Давлату ҳукумат ҳамчун барои дастгирии гурезаҳо аз он кишвар иқдомҳои зиёда пиёда мекунанд, амалӣ мекунанд. Нафаре, ки мо ҳоло ӯро ба саҳна даъват мекунем, барои ҷамъоварии кӯмакҳо барои ниёзмандон аз ҳамон гурӯҳи муҳоҷирон ва гурезаҳо иқдом гирифта буд ва дар чанд рӯз беш аз 120 ҳазор сомонӣ ҷамъоварӣ шуд ва барои дастгирии 180 оилаи шаҳрвандони Афғонистон равона шуда. Ин яке аз самтҳои фаъолияти ӯ, яке аз корҳое, ки анҷом дода. Истиқбол бигиред барандаи ҷоизаи то 50, Ниёза Айнӣ. Спасибо большое, Субхон. Для меня сегодня огромная честь стоять на этой сцене. Спасибо большое, любимый радио Ватан, за оказанное доверие. Эта награда не только моя, но и всей нашей волонтерской команде, вместе с которыми я реализовывала этот проект. Спасибо большое. Ташаккур барои шумо, зинда бошед. Ғолиби навбатии мо Тоҷикистонро дар доираҳои адабии минтақа ва дунё муаррифӣ мекунад ва ӯ чанд ҳунари ба сухану адабиёт вобаста дорад: шоир, таронанавис, тарҷумон, журналист. Навиштаҳои ӯ бо 22 забони дунё тарҷума шуданд. Сафири ифтихории сулҳ, ҳамраиси Шӯрои адабии Ассамблеяи мардумони Авросиё, ҳамоҳангсози Ҳаракати ҷаҳонии назм ва Иттифоқи ҷаҳонии шоирон барои сулҳу озодӣ аст, узви Академияи байналмилалии адабиёти русӣ. Барандаи ҷоизаи топ 50 Абдуқаҳор Қосим. Устоди азиз, муборак бошад, марҳамат. Ташаккури зиёд. Я весьма благодарен за честь присутствовать в этом прекрасном вечере. У меня очень много наград, мировых наград, но эта награда дороже всего, потому что это награда моей родины, моих соотечественников. Огромное спасибо, с юбилеем. Кто-то памятник воздвиг нерукотворный, а кто-то из черепов воздвиг минарет. Но я хочу в сердцах остаться с вами и жить в устах людей из века в век. Спасибо огромное. Зинда бошед, ташаккур мекунам барои шумо, муборак бошад. Мушоҳида мешавад, ки дар баробари боло рафтани маърифати ҳуқуқии мардум, таваҷҷӯҳ ба кори адвокатҳо ва хизматрасониҳое, ки онҳо доранд, ҳамасола бештар мешавад ва дар ин кор дониши хуб, таҷрибаи касбӣ, бархурди инфиродӣ ва огоҳии бештар бисёр муҳим аст, то ин ҳад, ки ҳатто аксарат мешаванд гуфт, ки ҳаёти инсонҳоро ҳам натиҷаи як фаъолияти адвокатҳо метавонад ҳал кунад, яъне метавонанд ба ҳаёти инсонҳо, ба идомаи зиндагии онҳо таъсиргузор бошанд. Истиқбол бигиред барандаи ҷоизаи топ 50, адвокат Мирзовалиён Ҳамзабек Ҳакимзода. Марҳамат. Муборак бошад, муборак бошад, зинда бошед, марҳамат. Ташаккури зиёд. Аз ҷониби ниҳоди адвокатураи Ҷумҳурии Тоҷикистон якояки шуморо бо 30-умин солгарди истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният мегӯям. Дар солҳое ки ман роҳбари мақоми минтақавии Иттифоқи адвокатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе будам, зиёда ба 6,5 ҳазор нафар сокинони кишвар ёрии касбии баланд ихтисоси ҳуқуқӣ расонидем ва айни ҳол дар Инстаграм, Ютуб ва дигар расонаҳо барномаи «Адвокати ман», ки ман муаллиф ва барандаи он ҳастам, ва ҳамаи шуморо мехоҳам, ки ба канали мазкур обуна шавед ва аз хизматҳои адвокат истифода баред. Ташаккури зиёд. Ташаккур мегӯям барои шумо, зинда бошед. Хуб, нафаре ки ҳолӣ мехостам бароятон муаррифӣ кунем, соҳибкору навовар аст ва дар самти машваратдиҳӣ ҳам таҷрибаи хуб дорад. Чандин ширкату соҳибкор дар давраҳои аввали фаъолият маҳз бо тавсия ва машварати ҳамин нафар тавонистанд, ки дар кору фаъолияти худ муваффақ шаванд. Барандаи ҷоизаи топ 50 Сабоҳат Мирзоева. Зинда бошед. Всем добрый вечер. Видимо, слово «торжественная одежда» я слишком буквально поняла. Перенарядилась сегодня. Спасибо большое за премию. Я ее ждала с 2017 года. Спасибо большое. Ташаккур мегӯям барои шумо. Хуб, бо садои ин нафар чанд насл бузург шудааст ва миёни чанд насл шогирдону пайравону дӯстдорони садояш зиёданд. Бузургтарин маҳфилу нишастҳои хоса бо садои гарму ширини ин нафар оғоз шуда, баргузор шуда, сурат гирифта. Нафаре, ки дар журналистикаи радио аз пайроҳа то шоҳроҳи бузург расидааст, бо самимият эълон мекунам ҷоизадори навбатиро: Барандаи ҷоизаи то 50 Абдурашид Ализода, устоди бисёр азизи ман. Зинда бошед, устод, муборак бошад. Ташаккур мегӯям барои шумо. Шумо дигар ҳатман бояд чизе бигӯед. Ман ҳам ташаккур мегӯям ба ҳамаи онҳое ки ин чорабиниро ташкил карданд, гузаронданд, ба радиои Ватан ки шунавандаҳои бисёр дорад. Ҳамаи шуморо, ҳамаи онҳое ки маро пешниҳод карданд, дастгирӣ карданд, аз сидқи дил миннатдорӣ баён мекунам. Меҳнати ҳалол ба кас ҳамеша обрӯ меорад. То лаб тару хун дар рагу гармист баданро, то дил накунад бас ҳаракат мижа заданро, то қувва ба бозуст хаму рост шуданро, аз даст надиҳам домани мақсуди ватанро. Ин аст ба модар, ба ватан рози дили ман, бигзор ҷаҳон бишнавад овози дили ман. Муборак бошад 30 солагии истиқлол, муборак бод. Зинда бошед. Рӯзи ҳафтум як санаи бисёр муҳим дорем, не? Бале, бале, бале. Рӯзи зодрӯзи ман ба 10 солагӣ, ин ҷашни шумо дар як рӯз воқеъ гардидааст. Аз ин рӯ барои ҳар ду соҳиб ҷашнҳо як қарсак. Муборак бошад. Як кафкӯбии самимона барои устоди дар ҳуҷҷатҳо 70 сола, вале дар асл 25 солаи мо. Зинда бошед, устод. 100 солаҳо садотонро бишнавем, чун бо садои шумо якчанд насл бузург шуданд. Зинда бошед. Ташаккури зиёд. Миннатдор ҳастем аз шумо. Ташаккур мегӯям барои шумо. Воқеан ҳам онҳо ҳамагӣ чанд сол пеш, шояд 10 сол пеш ё бештар аз ин, се ҷавоне буданд ки бисёр бо орзу ва ҳавас, яъне вале бо умеди созандагиҳо зиндагӣ мекарданд. Чун ниятҳо нек буданд, ниятҳои онҳо амалӣ шуд ва хаёлбофии рангин на мисли дигарон будан, эҷодкории фавқулода доштан дар кору фаъолият ва таблиғи маҳсулоти бонкӣ дар муддати кӯтоҳе ин муассисаи молиявиро шинохта ва машҳур кард. Биёед ба экран таваҷҷӯҳ мекунем. Вақте ки ҳаёт мақсадҳои олӣ дорад, он ҳаёт пур аз маъно аст, он ҳаёт пур аз кайфият аст. Яъне ҳамон чизе ки шуда метавонем шудан, рассоми беҳтарин, барномасози беҳтарин, дизайнери беҳтарин, self transcendence, болотар аз ман, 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 мана хат задану дар бораи дигарро фикр карда тавонистан. Нафароне ба монанди Ганди, Мандела, Мавлоно, нафароне ки мегӯянд мана хат зан, дигарона фикр ку, дигарора беҳтар ку, дигарора обод ку, дигаро бехатар бошанд, дигаро дӯсту рафиқ бошанд, дигаро аз ҷиҳати молиявӣ хуб бошанд, дигаро обрӯ эътибор пайдо кунанд, дигаро рассомои программистои беҳтарин шаванд. Вақте ки мо аз худ болотар фикр карда метавонем ва вақте ки ҳаёт чунин мақсади олие дорад, ки барои ӯра одам ҷони худа метавонад дареғ надорад, ӯ ҳаёте аст ки сазовори зиндагӣ кардан аст. Бо якдигар зиндагиро иваз карда, беҳтар карда, шароитҳои хуба ба онҳое ки ниёз доранд бар он шароитҳо овардан, дар ҳамин аст хушбахтӣ. Барандаи то 50 ҳам муассиси Алифбонк Абдулло Қурбонов. Намояндаи Абдулло фикр мекунам ки диплома албатта хоҳанд гирифт ва мо ин диплома барояш мерасонем. Ба ҳар сурат ин кафкӯбиҳо барои воқеан ҳам ҳаммуассиси Алифбонк аст. Хуб, инсонҳо агар иродаи устувор доранд, агар талош мекунанд, агар заҳмат мекашанд, ҳеҷ вақт бо чизе маҳдуд намешаванд. Имконияти маҳдуд, ки ин мафҳума бисёр мешунавем, Дигар мафҳуме аст, ки онро набояд нисбат ба инсонҳои мубориз, инсонҳои қавиирода, устувор истифода кунем. Биёед таваҷҷӯҳ кунем ба экран. Истиқбол мегирем барандаи ҷоизаи то 50 Хосиятхон Мардонова. Мо пеши шумо меем, Хосиятхони азиз, зинда бошем. Ташаккур мегӯям барои шумо. Тимур, диплома биёр. Хосиятхон, ина ин кафкӯбиҳо барои шумо аст. Зинда бошем, зинда бошем, ки хеле устувор ҳастем барои идомаи зиндагӣ. Мо бисёр самимона шуморо гӯш мекунем. Добрый вечер, дорогие гости, дорогие таджикистанцы. Мне очень приятно присутствовать в таком прекрасном вечере. Спасибо, что Радио Ватан пригласили меня. Спасибо тем, кто голосовал за меня, оценил меня. Вот, благодарю всех, поздравляю и приятного вечера. Зинда бошем, ташаккур мегӯям барои шумо, муборак бошад. Воқеан ҳам арзандаи кафкӯбиҳо ва самимияту ҳама чиз дигар. Зинда бошем, сипос мегӯем, ки омадем, омадем. Имрӯзҳо дар пойтахт намунаи беҳтарини супермаркетҳо, нуқтаҳои савдои бузург фаъолият мекунад. Онҳо кунун мададрасон ва ёвари мардуманд. Бо ворид шудан ба он нуқтаҳо кас аз тартиби кор, интихоби васеъ, навгониҳои пайваста, хуб, интихоби зиёди молу маҳсулот завқ мебарад. Пушти ҳамин зебоиҳо ва имкониятҳои хуб барои мардум нафарони кору фаъолият мекунанд, ки онҳо корашон аз сидқ дӯст медоранд. Менеҷменти дуруст, дарёфти роҳҳои ҷалби бештари харидор ва ба муштарии доимӣ табдил додани як харидори оддӣ корест, ки аз роҳбар донишу таҷриба ва завқи баланду қарорҳои дуруста талаб мекунад. Истиқбол мегирем барандаи ҷоизаи то 50, директори шабакаи мағозаҳои Ёвар Асадулло Раҳмонов. Марҳамат, муборак бошад, зинда бошед, табрик, муборак бошад. Ташаккури зиёд. Добрый вечер. Хотелось бы в первую очередь поблагодарить Радио Ватан за организацию проведения данного мероприятия. Также поблагодарить присутствующих, в частности победителей, номинантов данного церемония за наш общий вклад в развитие общества. И я уверен, что подобные мероприятия дают новый импульс нам, новую энергию, и мы не будем переставать развиваться, двигаться дальше, внося свой вклад в развитие нашей страны. И желаю всем, прежде всего, крепкого здоровья, счастья, благополучия, любви и успехов во всех начинаниях. Также хотелось бы поблагодарить наших покупателей и клиентов за их доверие. Именно доверие наших клиентов заставляет нас, развиваясь, расширить нашу сеть, быть рядом с ними и внести новый вклад в развитие сферы ритейла в нашей стране и внести инновационные решения в данной сфере. Спасибо вам всем большое. Успехов всем. Ташаккур барои шумо, зинда бошед, муборак бошад. Пеши дурбини ин аксбардор қариб ки ҳама буд. Намояндаҳои касбу кори гуногун ва ҳолатҳои гуногуни зиндагии инсонҳо вобаста ба як ҳаракати ангушти ӯ дар қолаби суратҳо умри ҷовидонӣ мегиранд. Новобаста ба садҳо гаджету таҷҳизоти муосире, ки имкони суратгирӣ дорад, бояд қайд кард, ки суратгири хуб ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳ аст. Аксҳои хубу мондагор ками кам. Истиқбол бигиред барандаи ҷоизаи то 50, суратгири касби Шуҳратҷон Ёров. Зинда бошед, муборак бошад, ташаккур мегӯям. Ҳар ҷо ки бирафтам, ба сарам ёди ту бурдам, байтулшарафам майҳани ман буду набудам. Арзи сипос ба ҳама кормандони радио телевизиони Ватан, ки маро ғолиб донистанд. Ташаккур, муборак бошад. Зинда бошед, ташаккур мегӯям. Зинда бошед, ташаккур мегӯям. Хуб, ӯ ба самти синамо бо роҳи адабиёту сухан ворид шуда, муаллифи чандин филмнома аст, ки дар ҷашнвораҳои байналмилалӣ соҳиби ҷоизаам шуданд. Синамобазми Дидор кофӣ аст, ки доираи заҳмату талошҳои ӯро барои шинохти синамои кишвар ва муаррифии ҳунар ва ҳунармандон тасаввур кунем. Биёед, як бор ба экран таваҷҷӯҳ мекунем. Ту ки намурдӣ, неки мусафеда куштӣ. Медонӣ, ки мусафед ба мурдаву зиндаи ту ҷавобгарай. Мы знакомы лет 10, и хотя это не так уж и много, но достаточно для того, чтобы рассказать о нем, так сказать, из личного опыта. Он сценарист, актер, режиссер и, наконец, председатель Союза кинематографистов Таджикистана Сафар Махмудович Хакдодов. Как директор Международного кинофестиваля «Дидор», он на протяжении многих лет ведет нашу команду, достойно представляет таджикский кинематограф на международном уровне и поддерживает дружественные связи с кинематографистами всего мира. Воспитывает новое поколение и очень много делает для того, чтобы мы, молодые кинематографисты Таджикистана, росли и развивались дальше. Истиқбол бигиред филмноманавис, коргардон, директори синамобазми байналмилалии Дидор ва раиси Иттифоқи синамогарони Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи то 50 Сафар Ақдодов. Зинда бошед, устоди азиз, зинда бошед, ташаккур мегӯям, муборак бошад. Сипоси бепоён. Огромное спасибо. Больше слов нет. Спасибо. Ташаккур. Оно ки фақат ташаккур ва спасибо гуфтанду фуромадан, ду нафар шудем. Соли охире, ки мо баргузор кардем, Ҳошим Гадоев ҳамин гапа гуфта буд, фақат спасибо гуфтанд ва шиштанд. Ва шумо зинда бошем, ташаккур мегӯям. Яъне инҷо чӣ сирре ҳаст, чӣ сирре ҳаст, ки шахсони бузург ин хеле хеле кӯтоҳ суҳбат мекунанд? Хуб, ва нафаре, ки ман ҳоло мехоҳам инҷо даъват бикунам, воқеан ҳам тавонист, ки бо омезиши мусиқии мардумӣ, суннатӣ бо мусиқии модерну замони нав, воқеан ҳам як услуби фарқкунандаеро идома бидиҳад, ба қавле, ва як намояндаи як шакли, воқеан ҳам як жанри, як самти воқеан ҳам нав бошад. Ва мардум хеле зиёд қабулаш карданд, хуш қабулаш карданд, на фақат дар ини кишвари мо, балки дар минтақа ва соири он. Ҷоизадори то 50 Чоршанбе Ҳаловатов. Чоршанбе Ҳаловатов, маромад. Беҳтарин, муборак бошад, зинда бошед, зинда бошед. Ин ҷоиза воқеан арзанда дар қатори ҷоизаҳои дигар. Агар хостем, ки чизе барои Ташаккури зиёд. Ассалому алайкум, ҷанобон ва хонумони хеле зебо. Ташаккур, ҳамаи шуморо ба ин ҷо хушомадед мегӯям ва ташаккури зиёд барои Радиои Ватан, ки ба мо боварӣ карданд ва ин ҷоизаро имрӯз ба ман супориданд. Миннатдории худро ба ҳамаи шумо баён мекунам. Ташаккури зиёд, зинда бошед, раҳмат. Вале як сурудам дига иҷро мекунам, не? Дига мо шуморо диплом додам. Агар шумо ба ман бовар кунед, ман мегирам дар дастам ва баъд ба шумо боз бармегардонам ва шумо барои мо суруд мехонед. Ташаккури зиёд. Ман мехоҳам барои ҳамаи шумо як суруди худамро хонам ва агар шахсоне мехоҳанд рақс кунанд, марҳамат. Ташаккури зиёд. Хонумон ва ҷанобон, дар саҳна рӯзноманигори шинохтаи телевизион ва радио, продюсери кулли ҷоизаи топ 50 дар соли 2021 Наргиз Қосимова. Добрый вечер, дорогие друзья. Мы безумно счастливы вас всех видеть на 10-й церемонии Национальной премии ТОП-50. Для нашей семьи это, наверное, больше, чем премия. Это такой наш любимый праздник, похожий на Новый год. На этой премии выросли наши дети Николь, Лола, а теперь и Амира, который машет. И, конечно же, мы продолжаем нашу церемонию. Быть девушкой и женщиной в современном мире непросто, а потому важно защищать права девушек и женщин и предоставлять им больше возможностей для развития. Именно в этом заключается миссия ООН «Женщины в Таджикистане». Десятки успешных проектов в сфере продвижения гендерного равенства в таджикском обществе, и все они связаны с именем этой женщины. Встречайте, победительница ТОП-50 2021 Азиза Хамидова. Спасибо большое. Безумно волнительно, совершенно, совершенно, я не знаю, как передать это чувство, быть среди тех, кого Таджикистан признал лучшим. Я считаю, что мне это дана честь кредитом, потому что мы знаем, и это дана не только мне, но и моей команде, с которой я вместе работаю, вон женщины, потому что мы знаем, что нам еще очень многое предстоит сделать. Но нам предстоит это все сделать вместе. Поэтому еще раз обращаюсь ко всем вам. Давайте будем вместе. Работы много и надолго, я думаю. Спасибо большое. Спасибо вам, Азиза, наши поздравления. Спасибо огромное. И таких достойных женщин и мужчин сегодня, конечно, немало. И мне огромное удовольствие доставлять, назвать следующего человека. Туризм является приоритетным направлением для нашей страны с красивой и уникальной природой. Наша следующая героиня развивает это направление в Сагдийской области. Победительница ТОП-50 Фарангиз Шарипова. Фарангиз приехала из Ходжента. Спасибо огромное, что вы сегодня с нами. Спасибо вам. Добрый вечер. Я очень волнуюсь. Спасибо Радио Ватан. Такая честь для меня от всего Худжанда. Огромный привет Душанбе. На самом деле, эта премия, эта джоиза, я хотела бы посвятить всем женщинам. И особенно хотела бы посвятить своей маме. Она сейчас на небесах, но думаю, она бы была горда мною. Вот, потому что все, что мы добиваемся в жизни, это благодаря нашим родителям. Поэтому всем вам низкий поклон, всем вам счастья, здоровья. Уважаемые родители, будьте рядом с вашими детьми. Спасибо огромное. Спасибо, Фарангиз, мы вас обнимаем. Наши поздравления. Продолжайте помогать деткам. Я знаю, что вы занимаетесь благотворительностью. Спасибо за это дело. И пусть остальные, конечно же, поддержат вас. Спасибо. Удачи. Огромный привет Ходженту. Смелые решения, гениальные идеи в предпринимательстве. В годы независимости страны появилось целое поколение смелых и прогрессивных предпринимателей, которые сегодня представляют гордость нашей страны. Люди, которые меняют нашу с вами жизнь к лучшему благодаря внедрению новых технологий в решении повседневных задач. Вдохновляющие и вдохновляемые идеями в сфере управления. Победитель ТОП-50 Умед Очилов. Спасибо, Умед, что вы с нами. Спасибо вам большое. Спасибо, очень скромно, но прошу вас. Спасибо большое. Действительно, те, кто выходит, волнуются. Кто здесь сказал, что перестарался и переоделся? Мне кажется, девушка не может перестараться, и все вы действительно прекрасно выглядите. Я думаю, после завершения церемонии мы сможем вместе отметить этот замечательный день. Десятки историй сломанных детских душ, поруганных и отвергнутых родными людьми. Каждый такой ребенок – ее личная боль. И преступление против детей – это ответственность и трагедия каждого из нас. В этом убеждена наша следующая героиня. Детский психолог, работающий с детьми, пострадавшими от сексуального насилия. Победительница ТОП-50 Мавджуда Бозорова. Мавджуда сегодня с группой поддержки. Все ее сестры здесь, все успешные, состоявшиеся. Добрый вечер. Спасибо большое за такое признание. Не ожидала. И спасибо всей команде и организаторам за то, что не забываете и даете признание всем, потому что это мотивирует еще лучше сделать вклад своей родине, помогать, услышанным быть. Также, как в Писании написано, что будьте сострадательны, милосердны, любите друг друга и будьте смиренны и также скромны. Спасибо большое. Спасибо, Мавджуда, наши поздравления. Действительно, премия ТОП-50 – это премия общественного признания, национальная премия, потому что за 10 лет подобной премии, ну, я, по крайней мере, не знаю. Поэтому это здорово, когда Родина, когда Ватан вручает такие награды. Мы всегда с огромной радостью и особым трепетом отмечаем медиков в рамках премии ТОП-50. 1000 счастливых пациентов благодарят сегодня своего доктора и, улыбаясь, демонстрируют здоровые крепкие зубы. Наш следующий герой – заведующий ортопедическим отделением, врач-стоматолог, победитель ТОП-50 Шухрат Юлдашев. Вы какой Шухрат Юлдашев легендарный. Добрый вечер, дамы и господа. Хочу поблагодарить вас за этот вечер, вас, Радио Ватан. Хотел пожелать вам хорошего вечера, постоянной улыбки. Спасибо большое. Вам спасибо за работу. Спасибо большое. Заслуженная награда. Гамарджоба и Мадлоба. На грузинском звучат слова «здравствуй» и «спасибо». И это все, что я могу сказать по-грузински, но наша следующая героиня знает грузинский, таджикский и русский языки в совершенстве. Таджикские грузины считают ее своей землячкой не только потому, что профессиональное образование она получала в Грузии, но и потому, что эта интеллигентная, утонченная таджичка так смело и грамотно занимается своим делом. Победительница ТОП-50, переводчик, журналист, редактор регионального женского журнала «Бахтоварони» Вахдат Барнобоева. Ваши аплодисменты мы принимаем. Эту награду также все увидели. Мы передаем обязательно Барнобоеву, потому что она из Вахдада и не смогла сегодня подъехать, но у нее есть уважительные причины. Он начал свою предпринимательскую деятельность еще в школьные годы и уже достиг немалых высот. Он щедро и грамотно делится своим опытом, знаниями с начинающими бизнесменами, ведет тренинги, даже написал и выпустил мотивирующую книгу. Встречайте, победитель ТОП-50, предприниматель Носири Мирзо. Салом алейкум. Сидқани сидқан барои даъват кардан ба ҷон чорабинии бонуфузи ТОП-50 ана чизи моро қабул кунед. Ай фурсат истифода бурда ба ҳамаи шумо ва кулли мардуми тоҷик ба муносибати 30-солагии истиқлолият ҳамаи шуморо табрик. Ба шумо тани сиҳат, хотири ҷамъ, дили беғам, хонаободӣ, сарбаландӣ. Доимо дар ҳар як хонаи шарифи мардуми тоҷик пур аз хушшаи гандум, хандаи фарзандон, дуои пирон. Худованд доимо роҳнамои мо, пешвои муаззами миллат бошанд. Мо ҳама мо пайравони он кас ҳастем. Тоҷикистон ба пеш, миннатдорем. Спасибо большое. Ваша награда. Действительно, очень много знаменательных дат. И 30-летие независимости. И завтра мы отмечаем годовщину, очередную годовщину со дня принятия Конституции Республики Таджикистан. Активист и общественный деятель, занимающийся вопросами экологии и защиты прав. Будучи профессиональным юристом, он входил в рабочую группу по разработке поправок в действующее законодательство и по разработке нового закона о защите животных. Вы все наверняка знакомы с экологическими акциями, инициативами и проектами нашего героя. Координатор экологической общественной организации «Пешсав», победитель ТОП-50 Умиджон Улугов. Спасибо большое. Я, честно говоря, не ожидал. Это награда для моей команды, для моих учителей, которые дали мне образование. Некоторые из них сейчас нет на этом свете, но они нас поддерживают сверху. Я хочу поблагодарить Радио Ватан за эту очень важную премию для защиты и охраны окружающей среды нашей страны. И вы напомнили о Дне Конституции. Завтра действительно праздник, я вас поздравляю. И сегодня я хотел бы вспомнить о статье 18 Конституции, где каждый имеет право на жизнь. И когда мы будем вкладывать слово «каждый» смысл не только себя, но и окружающих нас, Тогда мы будем более добрее, более милосерднее к тому, кто что нас окружает. Спасибо большое. Спасибо, наши поздравления. Вы действительно этого заслуживаете. Спасибо. Сегодня действительно очень много слов было сказано о тех людях, которых нет сегодня с нами. И это непростые годы, когда, ну, многие ушли, да. И поэтому, наверное, ценнее вот такие встречи и вот такое общение, и такие замечательные премии. Она воспитала целую плеяду отечественных журналистов. Для многих стала второй мамой. Студенты ей доверяют и всегда прислушиваются. Многие годы наша героиня является главным редактором издания «Студенческие вести», победительница ТОП-50, преподаватель Российско-Таджикского славянского университета Ольга Кузьмичева. Доверие. 30 лет вхожу в аудиторию и так волнуюсь первый раз, честное слово. Это огромная награда, это огромная честь. И я раньше всегда говорила, что я счастлива, потому что меня окружают умные, добрые, красивые люди. Мои преподаватели, которые были не только преподавателями предметов, а они были учителями по жизни. И я всегда старалась хоть немножечко быть на них похожими. Тоже, к сожалению, многих уже нет. И я стараюсь продолжать вот их дело. А сейчас я могу с уверенностью сказать, что я счастлива вдвойне, потому что нам есть кем гордиться. У нас потрясающие выпускники. И это доверие, оказанное мне сегодня, я надеюсь, что это аванс. Я буду продолжать дальше. Я буду продолжать любить и учить. Спасибо вам большое. Мы вас любим, вы очень классная. Спасибо большое. Берегите себя. Сегодня еще один посыл, который мы можем говорить каждому нашему гостю. Действительно, очень многое мы делаем ради близких наших людей. И следующая история, наверное, тому подтверждение, потому что этого молодого человека, ну, по крайней мере, в социальных сетях многие из вас наверняка слышали, знаете. Впервые разведением цветов он увлекся в 13 лет. Его цветочным талисманом стала фиалка. За 5 лет он смог вырастить около 1000 сортов фиалок, и для него это не просто цветы, а целый мир. Сегодня молодой коллекционер мечтает открыть в Душанбе дом фиалки, где будет проводить выставки цветов и встречи с известными цветоводами со всего мира. Еще одна заветная мечта молодого таджикского фиалковода – вывести необычный сорт фиалки и назвать его в память о своей маме. Встречайте талантливый, уникальный цветочный мастер, победитель ТОП-50 Сафарали Шамсиев. В первую очередь хотел бы поблагодарить всех организаторов этой прекрасной премии, вас, Апай Наргиз. Эту премию я посвящаю своей покойной маме за то, что вырастила меня. Вот, как говорится, растения и фиалки – остатки рая на земле, и красота спасет мир. Спасибо. Поздравляю вас. Еще одна уникальная девочка сегодня на этой сцене. Свой первый концерт игры на фортепиано она дала в 5 лет. Свое первое музыкальное сочинение написала в 7 лет, а в 12 стала самым юным дирижером Большого оркестра. Самая юная пианистка, композитор и дирижер сегодня является самой юной студенткой консерватории. Сегодня в авторской копилке 16-летнего гения около 200 личных произведений. Самый юный номинант нашей сегодняшней премии ТОП-50 – национальная гордость Таджикистана Джаннат Хусейнзаде. Джаннат, мы вас любим, идемте. Добрый вечер. Во-первых, хотелось бы поблагодарить организаторов этого мероприятия, всех присутствующих. Для меня большая честь стоять на этой сцене. Всем большое спасибо. Спасибо большое. Такая вы светлая, интеллигентная, хорошая девочка. Проходите. Поздравления наши вам. Ну а мы продолжаем нашу премию. Посвящая себя своим студентам и искусству, наша героиня помогает молодежи раскрывать свои таланты. Преданная своему делу, талантливая и отзывчивая, доцент кафедры специального фортепиано Таджикской национальной консерватории, победительница ТОП-50 Хосият Олимова. Здравствуйте. Большое спасибо. Спасибо вам большое. Знаю вас в социальной сети, только сейчас увидела. Спасибо большое, удачи вам. Ювелирное искусство особенное, яркое, завораживающее, манящее. Это магический мир прекрасного, где мощная стихия огня позволяет создавать тончайшие и изысканные украшения. Наша героиня – ювелир. Она создает уникальные произведения искусства и дарит свой талант таджикистанцам. Победительница ТОП-50 Кристина Ильяс. Всем здрасте. Хочу поблагодарить Радио Ватан за такую честь. А еще хочу посвятить слова благодарности своему родному человеку, благодаря которому я занимаюсь этим делом, Нафисе. Спасибо тебе. В общем, все. Спасибо. Спасибо, вы заслужили. Спасибо большое. Удачи вам, новых ярких украшений. Будем ждать. В последнее время мы отмечаем новый виток развития театральной и культурной жизни столицы. Привлекаются иностранные специалисты, которые наряду с нашими родными артистами способствуют развитию сценического искусства. Особенно в этом преуспел Душанбинский театр оперы и балета и его коллектив. А все благодаря усилиям директора Таджикского государственного академического театра оперы и балета имени Садриддина Айни, победителя ТОП-50. Встречайте, Камолиддин Сайфиддинов. Добрый вечер, дамы и господа. Меня переполняют чувства. Сегодня особенный день. Очень хотелось бы поблагодарить Радио Ватан, Веру Кулакову, Сухон Джалилова, Наргиз Джоспас за то, что сегодня я стою здесь, стою на этой сцене. Сегодня символический день. Сегодня мы отмечали буквально за час, за полтора до этого мероприятия. Это день таджикского театра. Вот, поэтому мне вдвойне приятно сегодня стоять на этой сцене. Вот, спасибо вам за то добро, которое вы несете. Спасибо за тот импульс, который вы нам даете. Я выражаю вам огромную благодарность, что вы сегодня отметили. Хочу сказать, что раз я здесь, культура, искусство, академическое искусство, оно будет жить. И, конечно же, я пришел сегодня не с пустыми руками. Хотелось бы вам сделать встречный подарок. Хотел бы пригласить российскую солистку, которую я пригласил в театр, Маргарита. Это Маргарита Мартынова. Она сегодня вам подарит прекрасное произведение «Ардити, вальс, поцелуй». Праздником вас всех! Спасибо, получаете награду. А я передаю микрофон вам, Ольга. Sulle labbra, se potessi dolce un bacio ti darei, dolce un bacio ti darei. Tutti, tutti ti direi le dolcezze dell'amor, oh, tutte le dolcezze dell'amor. Sempre, sempre stisa, sempre stisa, ed appresso mille gaudi ti direi, ti direi. Маргарита Мартынова, российская оперная дива. Ваши аплодисменты, дорогие друзья. Ну, мы продолжаем тему театра, поскольку действительно 7 ноября день таджикского театра. Еще один достойнейший представитель любимого храма искусства, легендарный художественный руководитель, чьи дети, кстати, тоже пошли по папиным стопам, унаследовав музыкальный талант. Заслуженный артист Республики Таджикистан, преподаватель консерватории, художественный руководитель Государственного академического театра оперы и балета имени Садриддина Айни, победитель ТОП-50 Содык Нуруллаев. Эта премия по праву принадлежит моей супруге и моим детям. Бонги ҷашни тоҷикон ояд ҳаме, ғулғули сомониён ояд ҳаме, аз Бухоро бар Душанбеи шариф бӯи ҷӯи мӯлиён ояд ҳаме. Тоҷикам аз Тоҷикистон, реша пайванди Зарафшон, фахри ман фахри Бадахшон, ҳам Хуҷанду Рашту Хатлон. Тоҷикам аз Тоҷикистон, толи имон, тоҷи инсон, тоҷикам аз Тоҷикистон. Браво! Наши поздравления! Спасибо большое! Спасибо. Мне можно уже звук поднять, потому что я так сильно не могу. Ну что ж, дорогие друзья, 50 таджикистанцев сегодня получили свои заслуженные награды и услышали спасибо с этой сцены. Я приглашаю на эту сцену руководителей, тех людей, кто организовал, авторов этой премии. Вера Кулакова-Бранурут, Субхон Джалилов. Спасибо большое, Наргиз. Мне сейчас сказали за кулисами, как, уже все завершается? Я говорю, все только начинается. Огромное спасибо всем вам за то, что уделили нам время. Огромное спасибо, что разделили сегодня с нами этот праздник. Отдельная благодарность нашим победителям за ваш ежедневный труд. Я хочу еще поблагодарить всю нашу команду. Во-первых, телерадиокомпанию «Ватан», которая на протяжении 10 лет делает этот праздник. Это не один день. Мы работаем в течение 4-5 месяцев, чтобы провести эти 3-4 часа. Работа проходит просто и проводится колоссально. Ребята, спасибо вам огромное. Спасибо Субхону Джалилову. Спасибо координаторам Мадине Ганиевой, Доде Худо Атоеву, нашему режиссеру Далеру Имамали, нашим звукорежиссерам Зурабу, Диловару, всем фотографам. Огромное спасибо всем друзьям, волонтерам Лоле Касымовой и ее команде. Огромное спасибо всем сотрудникам гостиницы «Хаят». Вы потрясающие. Такое удовольствие всегда приходить сюда к вам в гости. Еще отдельно хочу поблагодарить наших моделей Ольгу и Муазам. Спасибо, девочки, украсили наш праздник. Пожалуйста, на сцену. Огромная благодарность нашим спонсорам и партнерам. Большое спасибо, что вы уделяете время, свои средства, ресурсы. Большое спасибо. Вот какие у нас спонсоры. Спасибо большое. Спасибо большое. Компания «Умный дом». Спасибо вам, ребята. Очень приятно. Спасибо большое. И сейчас самое время разделить радость, поздравить победителей и попробовать специальное меню от шеф-повара гостиницы «Хаят Редженси» Душанбе. Мы завершаем нашу церемонию награждения. До новых встреч! Спасибо! Зинда бошед, муборак бошед.